салом алейкум бародарои азиз, салом алейкум ба кулли мардуми мусалмон ва кулли мардуме ки тамошо мекунед ва ҳурмат мекунед ва хоҳиши шумоён бисёртар буд ки бародарои азиз илтимос мақсад равен аз наздик бибинед. мо мақсад аз омадан аз ҳамун ситуатсиҳое ки хостем мо омадем акай далера дидем дар иҷа мақсад қати акай далера каса бо уфтем хостем биёем. бародарои азиз ин ситуация дидем ки мақсад задагия чихи хона ягон чизе устои бина велосипед каравот чизе ки ҳаст мақсад ягон чи успе фақат дами ҷона успе кадаги биромадагиян тамом боз бо ака мақсад худаш мефаҳмона мақсад ҳама ҳар як ҷое медонем соҳиби хонашон мефаҳмона чи ситуация чихеши чихе биромадагиян чанд ка зарар ди чанд ка мақсад ҷон дод ҳамаша мефаҳмона. бародарои азиз бо кайдаи сухан мекунам. салом алейкум бародаро, мардуми тамошо мекунед. умедвор ҳастам каса соҳ саломат ҳастен. бародарҷоно хоҳиш мекунем навора паҳн кунем то ки бисёр мардум бибинанд. ин аз мо соҳибои хона қати номем ворӯх омем ами чорку сомониён да ина баъда чашми худмон дидем бародаро ина чихе дар навор ҳастай амин ами акора мебинем шумо соҳиби хона аст ҳоз гап мезанад чихе ситуация шид. бародарои азиз илтимос фақат дуо кунед иҷа бисёр кӯдакчову занҳову мардову падару модаро бисёр айбайн рафтагиянд ва хонаводаи онҳо сабри ҷамил хоҳонам худованд ҷошонам раҳмату мағфират кунад. бародарои азиз хайна моро муроҷиат кунанд ки шумо ам барам шумро ина мо номем имрӯз дар бари бародаро ҳастем. шӯҳбачаҳои азиз хоҳиш мекунам ки илтимос фақат дуо кунед гапҳои безаи гап назанед. акаҷон салом алейкум шумо хубен акаҷон ами хонаву дар ами чихел ҳозир гуфтем ки хонара на ремонт кардем билет доштам рӯзи 23 бародаро рӯзи 23 ами сентябр акай мо ба шаҳри федератсияи россия парвоз доштаи не ки зина диден хонара на ремонт кай аз зану фарзанд падару модар супоридаё мехостае ки рава акаҷон хитона гам мезанед. салому алейкум, ман шаҳрванди шаҳри Сомониён ки Сомониён 76 ман ҳамин вақте ки соати 5 саҳар буд пишти хонам дук шуд ҳамсоям бедор кард ки овози тир боронди сайги баъд спедам мекунем хай кӯдаконро бедор кардем. 3 бача дорам, як зан дорам. анҷо бо время спектра сими упара гузаштем дидем ки овози тир шуд борон бо время спектра баромадем хай авпаронда омада аввал дивон зада баромадам бераҳмони грантини охам фақат чизе техники ба чӣ задан акаҷон ами хонаи шуморо я бари ғарибо бугем ба чӣ задан хонау дари шуморо амихед девола грантини зада даромада иша дар додан ман баки торик бо вақте ки упара гузаштем надидем вақте омадем ҳамин ситуация дидем ки вақте ки омада дидем инҷоҳо дар гирифтагӣ дар додан зам заданам бо дар додан задан бо дар додан ина ҳамсоям амакиай ина грантини амакитонам бари ғарибо чӣ гуфтани якаҷон тамошо мекунанд ҳамун шервачаҳое ки саҳат саломат бошанд меша дар роҳи худо бошанд худо нигаҳбон бародаро бо дигар хона бародарои азиз.